салом забонамузан дар дарси англисӣ мо бо шумо пурсидан ва нишон додан Роҳро дар забони англисӣ меомӯзем. Рафтем. Якум сар мекунем дӯстон аз пурсидани роҳ. Зеро вақте ки мо ба ягон ҷои нав меравем, мо ҳатман аз ягон кас мепурсем. Салом алейкум бачаҳо, хона кай қидрат ҷуда? Албатта ин ягона роҳи пурсидан нест ва дар забони англисӣ дигар роҳҳои пурсидани роҳ низ ҳастанд. Якум, how do I get to? How do I get to? Яъне чӣ гуна ман метавонам равам? Масалан, how do I get to the Imon International? Чӣ гуна ман метавонам ба бонки Имон равам? Дуюм, what is the best way? Роҳи беҳтарин кадом аст? What is the best way? Роҳи беҳтарин кадом аст? Масалан, what is the best way to get to the Slavic University? роҳи беҳтарини ба донишгоҳи славнӣ рафтан кадом аст? Сеюм, where is, яъне дар куҷо ҳаст? Where is Alfemo store? мағозаи Alfemo дар куҷо аст? Чорум, could you tell me where? Could you tell me where? оё шумо метавонед ба ман гуфта ки дар куҷо ҳаст? Масалан, could you tell me where Akika jewelry is? шумо метавонед ба ман гуфта ки мағозаи Акика дар куҷо аст? Do you know where? Do you know where? оё шумо метавонед гуфта ки дар куҷо аст? Масалан, do you know where чойхонаи роҳат is? шумо метавонед гуфта ки чойхонаи роҳат дар куҷо аст? Варианти шашум, where can I find? Where can I find? ман аз куҷо метавонам ёбам? Масалан, where can I find the nearest ATM? ман аз куҷо метавонам банкомати наздиктаринро ёбам? Варианти ҳафтум, is there a? оё ҳаст дар ин наздикӣ ягон? Масалан, is there a shop around here? дар ин наздикӣ ягон мағоза ҳаст? баъд аз оне ки дӯстон мо саволҳои лозимаро оиди пурсидани роҳ аз худ кардем, акнун таҷруба мекунем ва аз Ансол, аз дӯсти мо ки барои сабти ин видео барои мо кӯмак кардан, мепурсем ки чӣ гуна мо метавонем ба ҷойҳои гуногун дар шаҳри Душанбе равем. Ансол, how do I get to the Imon International? пешхода мегзари, ростаки мерай то якум поворота, баъд дасти чапа дуҷа пайдо мешавад. What is the best way to the Slavic University? Меҷа то нами светофора мерай, мегзари светофора, ростаки то дуюм светофора мерай, баъд гардишда, худаш дасти чапа дуҷа пайдо мешавад. Ансол, where is the Alfemo store? Alfemo? нами дида пешхода, нами пешхода мегзари, ростаки то охири раҳ мерай, аз тарафи дасти рост дуҷа пайдо мешавад. Alfemo. Ansol, could you tell me please where Akika jewelry is? Акика? Инте ростаки мерай, пешход пайдо мешавад. Пешход дасти рост мегарди, акикаро меёбӣ. Do you know where чойхонаи роҳат is? ними истгоҳи сафинаро дидӣ? дар нами автобуси рақами 3 мешинӣ, баъди 2 истгоҳ чойхонаи роҳат пайдо мешавад. Ansol, where can I find the nearest ATM? банкомат Imon International? Ниёка. нами пешхода мегзари упараи ра светофора, ростаки мерай, аз дасти рост пайдо мешавад банкомат. Ansol, is there a shop around here? магазин? Ниёка. нами пешхода дидӣ? нами пешхода бигзар ай тарафи ра, нам барабар ҳамаш магазина, кадомаш афрод вибрид ки. видео дарси мазкур бо дастгирии Imon International барои шумо пешниҳод шудааст дӯстон. ҳамчун дӯсти молиявии Imon International барои мо маҳсулоти нави амонатӣ муроду мақсад даромади устуворро пешниҳод мекунад. шумо дар ин маҳсулот метавонед ҳам бо сомонӣ, ҳам бо доллари амрикоӣ ва ҳам бо рубли русӣ амонат кушоед. моҳлати ин амонат аз 3 то 24 моҳ аст ва меъёрҳои фоиз бо сомонӣ аз 5 то 15.1%, бо доллар аз 2 то 6% ва бо рубли русӣ аз 3 то 10% солона ҳаст. ва акнун мо бо шумо калима ва ибораҳое меомӯзем ки ҷойгиршавии географии онро муайян мекунад, яъне ҳоли маконро меомӯзем. якум калима ин next to ҳаст. next to дар бари аст. in front of ин дар рӯбарӯи мешавад. across from боз ҳам синоними рӯбаро аст, аммо дар идофаи дуртар. фарз кардем ки дар ин тарафи роҳ, яъне across from the library. near ин дар наздикӣ аст. near дар наздикӣ аст. inside ин дар даруни ягон чиз. behind дар пушти ягон чиз қарор дошта. between ин дар байни ду чиз, яъне дар байни ду дарахт, дар байни ду бино. opposite ин дар рӯбарӯи ва at the end дар охири. ва акнун дӯстон, вақте ки мо ҳолҳои маконро бо шумо аз худ кардем, яъне дар рӯбарӯи, дар бари, дар назди ва дигар калимаҳоро мегузорем ба ҷавоб додан ё ин ки дуруст гӯш кардан ки ба мо чӣ мегӯянд. фаромӯш накунед дӯстон ки агар ин калимаҳоро шумо намедонед, пас ҷавоб дода ё ин ки фаҳмида наметавонед. Просто да Америка ҳамам тарига мезана. Go straight on, яъне рост равед дар.
Go along. Go along in qad yagon chiz raftan ast. Go along. Go over the bridge. Go over the bridge az boloi kupruk guzared. Go under the bridge. Go under the bridge az tagi kupruk guzared. Go back. Go back ba khafu bargarded. Turn right. Turn right ba tarafi dasti rost garded. Turn left. Turn left ba tarafi dasti chap garded. Cross the road. Cross the road az roh guzared. Take the first road on the right. Take the first road on the right. Dar yakum gardish az tarafi rost garded. Take the second road on the left. Dar duyum gardish az tarafi dasti chap garded. Just around the corner. Just around the corner. Dar ana hom badi gardish. Dar hol badi гардиш. ва акнун дӯстон ҷавобҳои ансол ро ба забони англисӣ гӯш мекунем ки ансол дар забони англисӣ чӣ гуна тарҷума мешаванд, роҳҳое ки ансол барои мо нишон дод. Масалан, how do I get to the Imun International? Cross the zebra, go straight until the first turn, it appears on the left. What is the best way to get to the Slavianic University? Go forward until this traffic light, pass the traffic light, go straight until the second traffic light, then on turn it appears on the left. Where is the Alfemo store? Did you see the zebra crossing? Pass the zebra, go down to the end of the road, it is on the right. Could you tell me where Akika jewelry is? Akika, go straight until you see the zebra crossing, turn right on the zebra crossing, you will see Akika. Do you know where the Choykhona Rohat is? Did you see the Safina bus station? Take the bus number 3 from here. The 2 stops Choykhona will appear. Where can I find the nearest ATM? Look, cross this zebra on the other side of the road till the traffic light. Keep going straight. It is on the right. Is there a shop around here? Shop? Do you see this zebra crossing? Cross this zebra on the other side of the road. There are all shops. Choose whichever you want. акнун дӯстон баъд аз оне ки мо ҳама калима ва ибораҳои лозимаро оиди пурсидан ва нишон додани роҳ омӯхтем, шумо барои ман дар як савол ҷавоб гардонед. Where can I find the nearest ATM here? шумо метавонед аз он ҷое ки қарор доред, новобаста дар куҷост, хона аст, мағоза аст, донишгоҳ аст, шумо аз он ҷо роҳи наздиктарин банкоматро барои мо дар комментария нависед. То дарси дигар дӯстон, бай.